дар 2 солаи охир Аргентина ҳамеша рохати ҷоми ҷаҳонро ба даст меораду ҳамчун муддаӣ ба он сафар мекунад. Бале, новобаста аз финалист будан дар соли 2014 онҳо дар аввал муддаӣ набуданд. Аммо айни ҳол ҳама чиз ба он равона карда шудааст ки Албиселесте мехоҳад ин навбат ғолиб шаваду таърихи Диего Марадонаро аз Мехико 1986 иваз кунад. Чӣ сабаб мешавад ки Аргентина дар Қатар муваффақ шаваду қаҳрамон гардад? Якум, ҳайати мукаммал. Аргентина чандин сол аст ки ситораҳои футболӣ тарбия мекунад. Мунтахаб номҳои бузург дар ҳайат дошт, вале он номҳо натавонистанд он қадар фоидаовар гарданд. Бале даста талантҳои хуб дошт, вале онҳо камчин буданд. Аргентина дар солҳои охир бо хатти ҳамлаи пурқуввати худ номдор шуда буд. Масалан, Карлос Тевес, Игуаин, Пасторе, Лазани, Ди Мария, Агуэро ва албатта ки худи Месси. Аргентина дар дигар қисмати майдон дучори мушкилӣ мешуд. Новобаста аз ин имсол чунин ба назар мерасад ки ҳайати Аргентина бараъло балансонида шудааст. Онҳо номҳои машҳур кам доранд, вале ҳайате ба Қатар рафт ки ҳамеша омодаи бозӣ бо пироҳанҳои Аргентина ҳастанд. Онҳо аллакай бо пирӯзӣ дар Копа Америка нишон доданд ки метавонанд аз як гиребон сар бароранд. Мо наметавонем ҳайати хуберо гӯем вақти оиди мавқеи рақами 1 онҳо ҳарф назанем. мухлисони варзиши рақами 1 ҷаҳон, мусобиқаи муҳими футболи ҷоми ҷаҳони 2022 баъди вақти кӯтоҳе оғоз мешавад. рӯзи 20 ноябр мизбони мусобиқа тими миллии Қатар бо Эквадор аввалин бозии мусобиқаро мегузаронанд ва аз рӯзи баъди дигар бозиҳои ҷаззоб доир хоҳанд шуд. шарики мо ширкати 1x ба ин бозиҳо коэффициентҳои баландро пешниҳод карда имкони ба даст овардани фоидаи пулиро ба шумо медиҳад. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дуюм, дарвозабон. Аргентина бо дарвозабонҳо ҳамеша мушкилӣ дошт. Дарвозабонҳои онҳо дар дастаҳояшон ҳамеша интихоби дуюм ё сеюм буданд. ҳамин буд ки онҳо дар соли 2018 голҳои шармовар сар медоданд. соли 2020 Эми Мартинес исбот кард ки ӯ ба пуррагӣ метавонад дарвозаи дастаро ҳифз кунад ва дар натиҷа бозингари ҳайати асосии Аргентина шуд. Мартинес на танҳо мавқеи дуруст ишғол мекунад, балки ҳамчунин пеналтиҳои заруриро бармегардонад. Масалан, сабаби асосии муваффақияти Аргентина дар Копа Америка ин 3 пеналти гардондаи Мартинес дар полуфинал буду дар финал ягон гол сар надоданаш. Бо чунин бозингари бо маҳорат дар дарвоза Аргентина тамоман дигар даста мешавад. Чӣ хел? албатта ки муддаии пирӯзӣ. Вақте ки дигар бозингарон хатогӣ мекунанд, ҳама умед ба дарвозабон мешавад ки Аргентина дар солҳои қаблӣ ҳамеша бо ин мавқеъ мушкилии ҷиддӣ дошт. сеюм, ҳолати хуби варзишӣ. Ягон мунтахаб монанди Аргентина дар формаи хуби варзишӣ ба ҷоми ҷаҳон сафар накард. Албиселесте аз соли 2019 ягон бозиашро набохтааст. 35 бозии бебохт дар ҳисоби онҳо. бовар нокарданӣ. Агар онҳо ин нишондоди худро боз 7 бозии дигар нигоҳ доранд, пас чемпиони ҷаҳон мешаванд. Шумо метавонед ба он шарт бандед ки ҳадди аққал 5 бозӣ аниқ онҳо муваффақ мешаванд. чорум, Лионел Скалони. Агар ҳақиқатро гӯем, тайёрӣ ба мусобиқа аллакай аз сармураббӣ шудани Скалони оғоз шуда буд. Баъди нокомӣ дар ҷоми ҷаҳони 2018 Аргентина бо дигар нақша кору фаъолиятро оғоз кард. Скалони шахсияти дӯстдошта дар Аргентина мебошад. ҳарчанд ӯ танҳо дар Севилия ҳамчун ёрдамчӣ кору фаъолият мекарду таҷрибае дар тими мунтахаб надошт, вале натиҷаҳои ба дастоварда исбот карданд ки ӯ метавонад аз уҳдаи кор барояд. Агар Аргентина дар Қатар муваффақ ба ғолибият шавад, пас мо медонем киро сараввал таъриф кунем. панҷум, Лионел Месси. Месси сарвони даста ва беҳтарин бозингари тими Аргентина мебошад. Албатта ки чашми ҳама дар Қатар аввал ба ӯ равона карда мешавад. Мухлисон аз тамоми гӯшаи канори дунё аз нокомии Аргентина ғамгин шуда буданд, вале соҳиби ҷоми Копа Америка шудану беҳтарин бозингар, беҳтарин голзану асисткор шудани Месси ба онҳо умеди тозае бахшид. Фаромӯш намекунем ки Месси аллакай беҳтарин бозингари ҷоми ҷаҳонам дар соли 2014 шуда буд. ӯ дастаро то ба финал ҳамроҳӣ кард ва агар ин навбат ҳам ӯ ин корро кунад, ҳатман қаҳрамони Аргентина эълонаш мекунанд. Месси инчунин дар ҳолати беҳтарини варзишии худ қарор дорад. 26 гол дар 18 бозӣ анҷом дода дар мавсим. Ин бача голҳоро барои хушҳолии мухлисон ба самар мерасонад. ӯ ягона нафаре дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ гардид ки зиёда аз 10 гол дар мавсим ба самар расонидааст. Агар аҳамият дода бошед, Лео худро эҳтиёт мекард ва бисёр мехост ки охирин ҳунарнамояашро дар тими Аргентина баргузор кунад. ӯ қайд карда буд ки ин охирин ҷоми ҷаҳон барояш аст ва ҳамчунин беҳтарин мусобиқааш хоҳад шуд. ситоди мураббиён ва ҳамаи аъзои даста барои ӯ кӯмаки худро дареғ намедоранд.
бале, бозингарони даста нақши калоне дар иҷрои ин ҳадаф хоҳанд дошт. шашум, пешгӯии фифа. фифа бозии машҳур мусобиқаи ҷоми ҷаҳони 2022-ро пешгӯӣ кардааст, ки он ҷо тими миллии Аргентина ғолиб мешудааст. агар шумо гӯед ки ин як бозӣ аст, чиро медонад, пас инашро бо диққат гӯш кунед. пешгӯии фифа дар се ҷоми ҷаҳони охир дуруст баромад. ӯ фаронсаро соли 2018 қаҳрамон гуфт, олмонро соли 2014 ва испанияро соли 2010 пеш аз оғози чемпионат дуруст пешгӯӣ карда буд. хулоса ин чизе нест ки ҳам ту игнораш кунем. шумо чӣ фикр доред? Аргентина дар ҳақиқат чемпиони ҷаҳон мешавад ё ин дафъа ҳам онҳо дучори мушкилӣ мешаванд? Кани зуд пешгӯии худро дар комментария нависед, ки кадом мунтахаб қаҳрамони ҷаҳон мешавад. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ тансият мемонед дӯстон.